6 سری 6 سمین 5 هم هست. جون دیوان مثال 5 کتی چند سوم میغالتا 4 کتی چند سوم میغالتا اگر دیوان قطعی یک سپال گارانتوری به او آوردگیم به حد سستینش نغزه مکانیزمش اینه و سپال گارانتور میشه و جانیر 6 داره سپال گارانتور مالایزیس که میدروه همه چیزش هست. oynash abi چند کالون oynash به حد کالون خشروه اینجا کوخنی گارانتور استفاده شدگی اینا سستین شبی چه تازه که خشرو چه که دیوانش ماتراسی یکم سورتی ترکی شفانش به حد تازه که خشروه اما جای کلاویاتور جای مانیتور همش جوش نیو گالو ایرام نوواردگیم بلاروس که سلام علیکم دوستان عزیز خوش اومدید به کانال نقدیجی امروز ما با کنابازار اومدیم دو محمود مبلا съемка کردیم دوستان عزیز مبل های نو полна нав با мебель ҳои истифода бурдагӣ дӯстони азиз шумо да кадомаш бисёртар дар кор бисёр сиёмка кунем дар комментария нависед нархи ин истифода бурдагиш чанд сум меғалта навш чанд сум меғалта ҳозир видеомонда шумо да гап мезанем полна маълумот гирифтагимон видеомон то охирча тамошо кунед якта лайк кати дастгирӣ кунед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз Аллоҳ баракат аз шумо боша якта лайк мо сар кардем рафтем ба канали нархтиҷи обуна шуда ҳар рӯз нархи бозор катӣ шинос шав нархтиҷи. ассалому алайкум мардум падарон модарон хоҳарон апо хоҳаро ако дударо ана хуш омадед ба канали нақтиҷӣ. боз мо шумода як шпанери 6 дараро обзор мекунем. ана шпанери 6 дара бландиш 210 барш 240 глубинаш 50 як дароношам бу тамошо карда бинед тарафш вешилка полка این طرفش полностью полка طرفش полностью полка ана این طرفش вешилка полка короче ана бо инҷа хай ҳастай дигар чиёш ҳам ҳастан расветкош ҳаст светош дигаш ҳаст ишам 6 дараи сери 6 дараи семин 5 дараш ҳам ҳастай 5 дарош طرفش полка вешилка байнаш полностью полка ин тарафаш вешилка полка бландиш 210 глубинаш 50 бараш 2 метр нархошон 2500 сомон мебонем дарини шаҳри душанбе то дуюм этаж бурда доставка установкашон мерасонем кадом светиша ки мегирӣ 5 дароша 2300 мебарем мерасонем 5 дароша 2300 мебарем мерасонем полностью доставка установкаш қати ам бо иҷа бо расветкои дигаш ҳам ҳаста иҷа баъд и 4 дарош ҳам ҳастанд 4 даро ватан глубинашон 50 210 ду тараф вишилка не як тараф полка мебона як тараф полка мебона як тарафаш вешилка полка мебона ин бо 5 дарае ки и светиш ҳастай бо свети крем тараф вешилка полка байнаш полностью полка и тарафшам вешилка полка глубинашон 50 бландишон 210 барш 2 метр 4 дараро чанд гуфти ака 4 дараро дарини шаҳри душанбе 1500 сомон бурда мерасонем размериш баландиш ҳамаш яка ака баландишон ҳамаш яканд 210 баландишай 250 глубинашай 160 баршай ва нав светош ҳам ҳастанд светое ки сери крем мақсад ки ош ҳам ҳастанд ҳамин свето кадом свет махсус шавам кадом светиш ки махсус боша яса баъд бо ҳар як кадоми амират вибр мекунен диван ҳам қатишон доранд диваношон мисол ягон касе диван дар кор боша қатиш комплект матрасошон иншоалло ки гаранти қатияй ҳавошон насос мемона дивано 180 ба 2 180 ба 2 либои расветкаш ҳастай либои расветкаша зада дода метавонем дарёфт карда мешавад ҷон диван мисол 5 дара кати чанд сум меғалта 4 дара кати чанд сум меғалта агар диван қатиш фанер тоқа бигирад ё ки комплект бигирад
диван шфанер 5 дара қатъяка 2600 сомон, усто такси доставка установкаш қатъя. А 4 дараш қатъ бошад 4400 сомон ва комплекташон. Агар шфанер диван тоқа бигиран, ана диванша 2200 сом ҳисоб мекунем, шфанерша 1500 сомон ҳисоб мекунем, мешава 3700 сомон усто такси бурда расонданаш қатъя. баъд бо свети 6 дараи ина ватан ҳастай бо буландишон 210, баршон 240, дирнӯшон 50. баъд сифатҳои хубанд, дисплеи расистки қатъян, дисплеиш расистки қатъян. баъд инҷа бо як диван кресла дорем, ина диван креслаи уголок дорем, турецкий. нархиш бошад 2500 сомон. то доставкаш қатъи. ина ираи тараф мекунем, механизмиш ина ё. бо спални гарнитур мешавад. баъд ҷамъ кардану ҳӣ карданаш осон мешавад. ина тавон ҳам қадарш мекунӣ. ана. баъд дивани раскладной ҳастай. ира чанд сум гуфтяка? ира 2500 сомон дад то комплект. о як креслаш қатъи мақсад то бурда расонданаш. истифода бурдагиам? истифода бурдаги не ки матча чиш обновит карда полностью. материалш обновит карда. дивани раскладной ҳастай 1000 сомон. обновит карда. ина ҳамаш тапаш ҳамаш қоидави. бо мешавад ки додама шава. ана як спални гарнитури беу овардагем, беҳад састаиниш нағзай. шфанераш 235 мешава, 270 мешава, глубинашон 55 мешава, заводскоя. дар комплектш дохил мешава шфанер, диван, оина, комод. як чуним чиз сарапина дора, як ҷо нимҷо кам дора. кам дора. баъд бо дута тумучкаи дига ҳам дора, тумучкаш базеби хушрӯан. ина састаиниш тоза кайхай. тараф вешилка мебонад. полка мебонад. бо ду кашаки дига ҳам дора. ин тарафаш вешилка, полка, як тумучкаш ҳисоби ҷо танг будан да ҳамин диланша. нархиш акаҷон? нархаш 7500 буд ба хотири подписчико. ана 6500 сомон усто такси бурда ройгон дарини шаҳри душанбе доставка установкаш мекунем. баъд бо иҷа як спални гарнитури дига ҳам ҳастай. нарша короче спални гарнитур да медроя, шфанер медроя, диван медроя, комод медроя, оина медроя, дута тумучка медроя. ана комплектча ба хотири ҳамин подписчикои акай Баҳром 4200 сомон мебонем. полностью комплект. ҳамин дарини шаҳрда мебаранд, мерасонандаш. баъд инҷа шфанери тоқа ҳастай, шфанери калон айхаи, шфанери калон 235 буландишай, 270 баршай. ана глубинашон 55 мешаванд. ина дирноша як бор тамошо кунед. нархша 2500 сомон мебонем. ба доставка установкаш кадом юспед кард бигира. ака размери ира чанд гуфте? размериш 245 буландиш мешава, 240 барш мешава, глубинашон 55 мешаванд. аммо қош кати ҳисоб кардӣ ака? бале мо қош қати ҳисоб кардем. аз замин то қоша ҳисоб кардем 245 мешава. а ба иҷаш 235 мешава, 230 мешава. короче 15 сантиметр чиш мешава, буландии уш мешава. шамни ана шфанери 6 дара спални гарнитур малайзийский медроя. ҳама чизаш ҳастай. шфанер ин тарафш полка вешилка, усталчаш, як тумучкаш. байнаш полностью полка, кашак. ин тарафшани вешилка, полка.
بعد نمیشه یک دیوانی استفاده شدگی آوردگیم جای نداریم صبیرت کنیم کدام یوسپید که 10500 سومون میبرن در خونه دستافکا установкаш میکنن. матрасаш медицинский оригинал якум сортай таш механизме истифода бурдаги ягон сарап ина надора просто разбират каги овардаги намиҷа бондагим кадом юспед кна 1500 сомон мебарим дар хонаш сабират мекунем метинем. баъд спальни гарнитур да медроя шифонер комод диван ойна полностью комплекташ нақша 5500 сомон доставка установка дар шаҳри Душанбе берун айшар бо хаяк минус плюс дора. нархо бо кам тарак дига мешавад берун айшар дар шаҳрда ҳамин нархда меорем доставка установкаш мекунем. баъд иҷа дорем бо як спальни гарнитури калон дорем. спальни гарнитури калон коме ки хеле спальниё гирифтагӣ боша худаш медона нархаш чанд қабада чанд қадарай боз ай спальни гарнитуру нестай. ана мо як табақа каге овардагем истифода шудаги матраси 20 сантиметраи пол медицинский дора 3 сол гарантӣ. спальни гарнитур диван шифонер тумучкош чанқари калона тумучка тарафш вешилка полка байнаш полностью полка бо кашак ҳам дохил мешава и тарафш ҳамни вешилка полка тумучкаш дара ништа. баъд ойнаш аби чанқа калонай ойнаш беҳад калони хушрӯай та комплекташ ҳамаш дохил мешава. нақша мебонем 7500 сомон доставка установка дохили шаҳри Душанбе ба хотири подписчикои акай Баҳром. баъд бо хайд иҷа шифонер астай тоқа фурӯшӣ шифонер астай фурӯшӣ 230 бараш буландиш 215 бараш 50 ира нақша 2000 сомон доставка установка дар шаҳри Душанбе бурда мерасонем. состояниш беҳад тозаи хушрӯи ҳисоби ҷо танг будан стулу аста иҷа кухни гарнитурай истифода шудагӣ беларуския чиё пешиноан ирави состояниш аби чихел тоза ки хушрӯ чихеле ки даму айзавод буромада ам хеле истодагия нақша 1800 сомон мебонем. кадоми дар мақбулай бия бигира бирава. чанд метр мебурад меқай дароз чанд бараш короче 240 мебурая 240 мешава 240 мешава. иҷа ба ҳисоби ҷо танг будан кам тарак безеб омадагӣ. иҷа як баъд бо як шифонери калони дига дорем як дона бондагӣ нақша 2500 сомон мебонем. кадом юспед кард бигира состояниш тоза кай доставка установкаш мекунем. як дона бондагӣ беҳад состояниш тозаи хушбой ҳисоби ҷо танг будан ана 2500 сомон. баъд дар охир ногуфта намона кадоми дакиам хеле спальни гарнитур истифода шудаги дар кориш нестай хонаш танг мекуна чӣ мекуна қолин палас пасуда шифонер халадени касони фурӯшӣ доранд номероро мебонем муроҷиат кунад омада мебарем ва як нархи дастрас қатъӣ омада мебарем. баъд ҷа як спальни гарнитури дедиски дорем шифонер диван тумучка ина шифонериш беҳад тоза ки хушрӯай ирави ранги шиша беҳад хушрӯай да мақсад состояниш зура ирави беҳад состояниш зура таш се кашак ирави меби навай упаковка мегӯишкага ба дараҷаи хушрӯи чия ки ҳамчанд қабгӯ ҳам қадар бо дар дохил мешавад да ё диванаш матраси якум сорти туркӣ хичам туркӣ диванаш 120 ба 2 мебонад дар комплектш дохил мешава диван тумучка дута тумбочка якта тумучка дора дедиски якта тумучка дора. инами дедиски ана қатъи спальни гарнитури чӣ да медроя дедиски да медроя и тарафаш полка барои дафтар китоб мондан удобнай да барои одами дарс тайёр кунад одами мехондагӣ да таш се кашаки дига дора
ҳама ҷои клавиатура, ҷои монитор, ҳамаш ҷош и дар комплект ҳам дедист ки спальни гарнитур дохил мешавад. Нақша 2500 сомон мебонем ва доставка установка дар ини шаҳри Душанбе. Берунаи шаҳр бо ягон камтарак дигаргунӣ мешавад. Баъд як кухни уголок дорем. Кухни уголок ирам навовардагем. Беларуске беҳад состояниш тоза. Якта табуретка дора. Якта табуретка дора. Бо ки кушода мешавад. ҳамаш кушода мешавад. Ҳама бо кушода мешавад. Бо мақсад чизое ки нодаркортай дар ини бонда мешавад. Сандуқ истифода мебарем. Нақша мебонем 2200 сомон мебонем. Кадом юспед кард нақша арзон мебонем. Кадом юспед кард бия бигира бирава. Чӯи тоза. Чӯи эрғая карочи. Состояниш беҳад тоза ка. Касони дар кор боша номерора мебонем. Занг занан би омада бибарем. Ё ки доставка мекунем, фарқ надора. Ана мо қарор дорем адресамон бозори Ганҷина, якум қатор. Касони ки дар кор бошад дар номерои 909 99 86 69 занг занед ё ки дар номерои 987 22 25 20 занг занед. WhatsApp ҳама вақт кор мекунад. ай кадоми дар кор бошад занг занед. марҳамат. Бо меблои истифода бурдагӣ бошад. Бо меблои истифода бурдагӣ шидаамни агар ки боша хонаи клиентода мақсад ки ягон нархи дастрас қатӣ рафта савдо мекунем мегирем. мақбул шава. Не ки мақбул нашид ҳичи. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.